ассалому алайкум дӯстони азиз, созед нағзаи саломатиё хубай, духтарако ижада магазин маҳкам шидагиай. Мехоҳам шумода куртаҳошона нишон тим, инами қадар бор доранд, ҳамаша аксия кардагиянд. Марҳамат, аз 190 сомон то 290 сомон пешниҳод шидагиай. Иёша бинед чӣ хел хушрӯ, инамино 190 сомонанд духтаро, ҳам духтуш фасонай, ҳам качествоҳошонда гап нест. Ана ин модело бошад 290 сомон. Ино ипекҳои вариантҳои арзон. Ино 350-400 сом бад инами модел. Барое ки качествоаш нағзай. Ҳозир боша аксия кардагиянд 290 сомонӣ. Марҳамат, инами қа бор мондагиай. Касе ки успед кина бирен я бор биненай пеш. Хоҳен нависен, доставкатон мекунанд. Хоҳен рафта муқоиса кунед нархоша ва ёша качествоша, леки боварӣ дорам маъқултон мешава. Качествои беҳтаринай. Инам 190 сомонаҳошона бинед охир чӣ хел фасонои хушрӯай. Хулас, паплинакҳои тозаянд, качествоаш гарантия дора. Марҳамат, дархост кунед доставкатон кунанд, ё ки чӣ тавре гуфтум рафта хушрӯ ба ҳазур борошона тамошо карда интихоб кунед. Мана чӣ хел вариантҳои хушрӯ. Ҳозир ҳама анам хеле стил биромадагиай. Ҳами духти тувай ипек. Ана иҷадам будай дидин. Ана варадник дороям хушрӯ. Ами ипекҳора чанд материал кати бировардагиянд духтаро. Инами гла чанд материал кати бировардагиянд. И качествои нақшаи материалша бинед чӣ хел хушрӯай. Мана инам качествои 350-400 сомонашай. Ана баъд бои дора 200 сомаву 180 сомаву 150 сома качествоям дора. Лекин качествои нағзи нақшае ки 290 сомон шидагиай бо анами нархи аксионӣ. Марҳамат, хоҳен чӣ тавре гуфтум рафтаи пеш бинен. Ана и паплинакҳошон ба фасонай качествоаш ҳам туркияй, ҳам мисол моделиш беҳтаринай. Хулас, дӯстони азиз, барои маълумоти бештар метавонед хичонда нависед, бо сурат мегиранд, равонтон мекунанд, бинед.